беинтизомӣ ҳангоми дораи воситаи нақлиёт ва риоя накардани қоидаҳои ҳаракат дар роҳ метавонад ҳолати воқеии садаманокиро ба вуҷуд оварад ки оқибат нафаре ҷароҳати ҷисмонӣ бардошта маҷрӯҳ ё аз ҳаёт маҳрум мешавад. таҷрибаи ҳаётӣ нишон медиҳад ки аксаран шитобкории иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ сабабгори рух додани ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ мегардад. масалан санаи 3 июл тахминан соати 22 ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи камаз Мирзоев Тоирхоҷа Акбархоҷаевич соли таваллудаш 1984 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти палдораки ноҳияи Мастчо ҳангоми ҳаракат дар километри 337 шоҳроҳи Душанбеи Хуҷанд-Чаноқ дар ҳудуди ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бехатарии ҳаракат дар роҳро таъмин карда натавониста ба самти муқобили роҳ баромада ба автомашини тамғаи Toyota Camry таҳти идораи ронанда Обидов Маҳмад Обид Азиз Ахмедович соли таваллудаш 1994 истиқоматкунандаи деҳаи Азизободи ноҳияи Мастчо бархӯрдааст. пас аз рух додани ҳодиса дар ҳамин вақту соат аз самти гардиши ороми шоҳроҳи мазкур ба самти ноҳияи Мастчо ронандаи автомашини боркаши тамғаи Синотрак таҳти идораи шаҳрванди ҷумҳурии Узбекистон Ҷуманов Шаҳзод Хайрулло Уғлӣ соли таваллудаш 1988 ҳаракат карда истода аз сабаби наандешидани чораҳои эҳтиётӣ бехатарии ҳаракат дар роҳро таъмин карда натавониста бо қисми пешаш ба бордони қисми қафои воситаи нақлиёти тамғаи камаз бархӯрдааст ки вазъи садаманокӣ боз ҳам шадидтар мешавад. дар натиҷаи бархӯрди нақлиётҳои мазкур ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Toyota Camry Маҳмад Обид Обидов аз ҷароҳатҳои вазнини бардоштааш дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расида, ронандаи воситаи нақлиёти боркаши тамғаи Синотрак ҷароҳати ҷисмонӣ бардошта ба беморхонаи марказии ноҳияи Мастчо бистарӣ гардидааст. боз ҳамин гуна як ноӯҳдабароии ронандаро ки муҷиби марги инсон гардид бозрасии давлатии автомобилӣ дар шаҳри Хуҷанд ба қайд гирифт. санаи 8 июл тахминан соати 11 ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Opel Astra Ҷумаева Зебунисо Амирбековна соли таваллудаш 1997 истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷанд ҳангоми ҳаракат дар кӯчаи Камоли Хуҷандии шаҳри Хуҷанд аз сабаби наандешидани чораҳои эҳтиётӣ бехатарии ҳаракат дар роҳро таъмин карда натавониста дар рӯ ба рӯи мағозаи Анис пиёдагард зани 60-сола сокини маҳаллаи 18-уми шаҳри Хуҷандро пахш намудааст ки бо бардошти ҷароҳатҳои ҷисмонӣ худи ҳамон рӯз пиёдагард дар беморхонаи клиникавии рақами 1 шаҳри Хуҷанд ба ҳалокат мерасад. бо манзури садамаҳои мазкур бозрасии давлатии автомобилӣ ба кулли иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ эҳтиёткориро тавсия дода таъкид менамояд ки суръати ҳаракатро ҳеҷ гоҳ аз меъёри муқаррар кардашуда зиёд накунанд ва ҳатман қоидаҳои ҳаракат дар роҳро риоя намоянд, зеро чунин муносибат гарави саломатӣ ва бехатарии ҳар як шаҳрванд аст.